салому дуруд мегӯем ба кулли тамошобинони ҳамешагии барномаҳои Comment Show. боз дар ин шом ман меҳмони шумо ҳастам, Неъмат Салимзода, ва хабарҳои ҷолибу диданиро барои ин ҳафта баҳри шумо гирдоварӣ намудаем. Барои ҳамин бовар дорем ки моро то интиҳои барнома тамошо мекунед ва фикру назари худро дар зери ин видео дар шабакаҳои иҷтимоии мо назири Instagram ва Facebook ва YouTube мо менависед. Агар бо мо обуна шавед, боз беҳтар мешавад ва сафи мо бештар мегардад, зеро ҳама талоши мо барои ба даст овардани дили шумо аст. Пас биёед бо мо бошед. Дӯстон, ман дар вақтҳои ками холигии худ одатан филм тамошо мекунам ва чанде пеш силсила филми Захвачени рейсро тамошо кардам. Дар бораи филм зиёд намегӯям, лекин дар як қисматаш саҳнае ҳаст ки яке аз аъзои гурӯҳи ҷиноятӣ захмӣ мешавад ва эълон мекунанд ки ба мо ягон табиб лозим аст. Аз мусофирон табибе бо аҳли оилааш буд ва тугмаро пахш карда мехоҳад аз худ дарак диҳад, аммо занаш зиддият нишон дода монеа эҷод мекунад. Ин мард ки кӯмак ба маҷрӯҳон навобаста аз он ки будани ҷабрдида вазифаи ҷонияш буд, аз ҷои хеста ба кӯмаки он ҷинояткор меравад. Я доктор. бо ин гуфтаҳо мо чӣ мақсад дорем? Ҳамин гуна ҳолатро мо чанде пеш дар ҳаёт шоҳид шудем. Аниқтараш чанде пеш Фаррух Авезов, пизишки бошгоҳи Истиқлол ва дастаи миллии Тоҷикистон бо ҳамроҳи футболбозони тоҷик аз шаҳри Истанбули Туркия ба Сингапур парвоз мекард. хатти парвоз 10 соатро дар бар мегирифт. соати 9-уми парвоз буд ва ғайриинтизор дар ҳавопаймо тариқи баландгӯя гуфтанд ки мусофире ба ёрии тиббӣ ниёз дорад. табиби тоҷик дарҳол аз худ дарак дода назди бемор рафт. ӯ нақл мекунад ки он рӯз вазифаи ҷонияш буд ки ба як тан беморе хидмати тиббӣ расонад. охири ҳавопаймо рафтем, дар яке аз курсиҳо ҳолати зане хуб набуд. тавре фаҳмидем вай аз эпилепсия, як нав бемории музмини майнаи сар ки аслан дар шакли хуруҷи такроршаванда зоҳир мегардад, ранҷ мекашидааст. ӯро дар курсӣ хобонида ёрии аввалини тиббиро расонидем. хушбахтона бемор баъд аз 3-4 дақиқа ба ҳуш омад. вай бар он назар аст ки барои табиби соҳаи футбол ёрӣ додан ба беморони берун аз майдони бозӣ кори ғайримаъмулӣ нест. пайдост ки табиби соҳаи футбол дар сафарҳои хориҷӣ таҷрибаи гуногунро меомӯзад. масалан, зимни сафарҳои хориҷӣ бисёр маврид шудааст ки дар раванди бозӣ ба ҷуз аз варзишгарон ба ҳаводорони футбол низ ёрии тиббӣ расонида мешавад. Фаррух Авезовро дар ҳавопаймо эҳсоси хушнудӣ фаро гирифт, зеро тавонист ки дар ҳолати зарурӣ ба шахси ниёзманд кӯмаки тиббӣ расонад. ба андешаи қаҳрамони мо духтури воқеӣ ҳамонест ки ҳама ҷо ва дар ҳар вақт рисолаташро иҷро карда тавонад. чунин мавридҳои ғайримуқаррарӣ эҳтимол дорад дар ҳар сафар рух диҳад, аз ҷумла дар ҳавопаймо, фурудгоҳ, худрав ва меҳмонхона. дар ин гуна вазъ ҳеҷ шахси соҳибдил бетараф буда наметавонад, мегӯяд ӯ. ба дасти мо низ порчаи видеое аз ин ҳолат расид. Фаррух Авезов 30 сол боз ба унвони пизишки соҳаи футбол кор мекунад. ӯ аз ҷумлаи аввалин табибест ки дар тими миллии футболи Тоҷикистон заҳмат кашида корнамои ибратбахшеро дорад. бояд гуфт ки Фаррух Авезов соли равон дар шаҳри Давҳаи Қатар барои дастовардҳои шоён дар соҳаи тибби варзишӣ ба ҷоизаи тиллоии Конфедератсияи футболи Осиё сарфароз шуд. ӯ мегӯяд хушбахт будам ки аз миёни 600 номзад ки ҳамагӣ табиб буданд, ӯро интихоб кардаанд. дӯстони азиз, бо ҳамин расидем мо ба фарҷоми барномаи Comment Show. бовар дорем ки барнома ба шумо писанд омад ва тавре дар боло гуфтем моро дар Instagram, Facebook ва YouTube пайгирӣ намоед ва фикру назари худро дар шаҳр бинависед, то мо тавонем дар барномаҳои баъдӣ агар камбудие бошад ислоҳ кунем ва нисбати андешаи шумо чораҷӯӣ кунем. бо ҳамин барнома ба анҷом расед ва то дидор, хайр.